شورای کولوب дарвоз хорух мурғобкулма яке аз роҳҳои асосии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта, тавассути он ҳамасола ҳазорот тонна молу коло вориди ҷумҳурии тоҷикистон аз давлати ҷумҳурии мардумии чин мегардад. Ин роҳ ҳанӯз дар даврони иттиҳоди шӯравӣ бунёд гарда шуда буд ва иқтидори борбардории он ҳудуди 10 тоннаро дар бар мегирифт. Бо кушода шудани ҳаракати нақлиёт тавассути ағбаи кулма мошинаҳои калонҳаҷми борбардор ки вазнашон ба 100 ва беш аз он тонна баробар меояд, аз ин масир гузашта мушкилоти бешеро эҷод мекунанд. барои таъмир намудани хизматҳои фурӯрафтаи роҳ бар асари боришоти зиёд ва намӣ аз ҷониби роҳсозони муассисаи нигаҳдории давлатии роҳҳои автомобилгарди минтақаи ғунди ноҳияи Шӯғнон бо ҷудо гардидани 5 тонна сӯзишворӣ иқдом гирифта шуд то қисмати роҳро аз километри 573 то 585 мавриди таъмир қарор диҳанд. барои пешбурди кор 3 адад механизми роҳдорӣ ҷудо гардид. از طرف وزارت نقلیات 5000 لیتر سوزشواری دیزلی برای تعمیر روی اتومبیلگرد دوشنبه خوراک مرغاب کلما از کیلومتر 573 تا 585 جدا کرده شده دوده شد. ما حاضر در کیلومتر 582 قرار داریم. وزارت 3 مکانیزم روداری در اینجا کار و فعالیت کرده استودند. یک مکانیزم مؤسسه دولتی نگهداری روی اتومبیلگرد نوعی مرغاب اکسواتور، 2 مکانیزم دیگر یک ماشین خودبرفرار 25 تنه و یک بارکنک 3 کوبه. یاد داریم که از کیلومتر 585 تا 573 تعمیر چقروی راه جای فرو رفته رو با کم و شغل پر خواهیم کرد و نیت داریم که یک هفته و 10 روز راه رو پر از تعمیر خواهیم کرد. корҳои таъмирӣ бо истифодаи самаранок аз техника дар ихтиёр дошта пешбурда шуда, як адад механизми роҳдорӣ аз муассисаи нигаҳдории давлатии роҳҳои автомобилгарди ноҳияи мурғоб ҷалб гардид. Приехал с Мургабской ДЭУ экскаваторщиком помогать Шугунанской ДЭУ, чтобы эта дорога была лучше и шоферам было легче ехать. А поэтому дорога основной Дуланы, КамАЗы, что им было легче ехать. Здесь, по-моему, сырость осадка дают, поэтому вот машины, когда ходят, качается. Сырости много тут. Да. Воды набирается, и сырости дорога осадка дает. И придется каждый год отремонтировать эту дорогу. мутобиқи иттилои роҳсозон корҳои таъмирӣ тӯли 10 рӯз идома ёфта, бо анҷоми онҳо ин қисмати душворгузар барои ҳаракати нақлиёт мусоид хоҳад гардид. ният аст ки дар қисматҳои дигаре қобили таъмир низ чунин корҳо роҳандозӣ гардида шароит барои ҳаракати нақлиёт беҳтар карда шавад.